Равшанбек Ҷураеви 25 сола сокини ҷамоати деҳоти кӯруши ноҳияи Спитамен маротибаи сеюм барои мардумфиребӣ дар курсии айбдорӣ менишинад. ин навбат ӯ бо ваъдаи дастрас намудани чиптаи ҳавопаймо рафиқи худро фиреб дода зиёда аз 6000 сомонӣ ва дар ҳолати дигар аз як нафар зан гӯё барои озод кардани фарзандаш аз ҷавобгарӣ 3000 сомонӣ гирифтааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен назорат аз болои шахсони пешсудшуда имкон дод мардумфиребии шаҳрванд Ҷураев Равшанбек Бердиёрович соли таваллудаш 1995 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти кӯруши ноҳия дар ҳолати аввалини такрори кажрафторӣ ошкор шавад. Ҷураев Равшанбек Бердиёрович ду ҳолати ҷинояти қаллобиро дар ҳудуди ноҳияи Спитамен содир кардааст ки ин ҳолатҳоро пурра тафтишот муайян намуда нисбати номбурда бо ду ҳолати ҷинояти содир кардааст. Парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст, айни ҳол тафтишот идома дорад. Равшанбек Ҷураев ҳамчун пешсудшуда дар қайди профилактикии нозири минтақавии Милитсия меистод. Назорат аз болои рафтори ӯ ва барқарор кардани алоқа бо атрофиёнаш маълумотеро дастрас намуд ки Равшанбек Ҷураеви пеш ду маротиба барои қаллоби судшуда аз одати бад дил наканда ин навбат аз вазъияти ба амал омада вобаста ба дастрас намоии чиптаи ҳавопаймо ба самти Федератсияи Россия сӯистифода бурда бо ваъдаи корбудкунӣ дар ҳамин самт бо роҳи фиреб ба боварӣ Баҳром Назарқулов сокини ҷамоати деҳоти Кӯруш даромада аз ӯ маблағи пулӣ гирифта ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. Ҷураев равшан гуфт ки ҳамин як фирма ай бе 12000 гуфт 2000ша мо худмон вай мекунем пеш метем гуфт баъд 10000ша вай фирма худаш метиҳад баъд вай билета хайда вай мебарад гуфт. ман ҳозир пулам нест гуфтам вай ягон кас гирифта те ҳозир гуфт. Чанд пулатон гирифт? аз аввал то охир 6200 сомон. ҳолати мазкур ҳарчанд ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки қаллоберо инъикос намояд, ҳадафи асосии он ҳушдор додан ба шаҳрвандони азми сафар ба давлатҳои хориҷа дошта мебошад, то ин ки бо умеди дастрас намудани чипта аз хизматрасонии ҳар гуна одамони тасодуфӣ, миёнараву ҳаннот истифода набаранд. боварӣ дорем ки муаммои ҷой дошта ҳалли худро хоҳад ёфт ва ҳоҷат ба саросемагӣ надорад. дар ҳафти тафтишот муайян карда шудааст ки ба ғайр аз фиреби Баҳром Назарқулов гумонбаршуда Ҷураев тақаллубкориро боз нисбати рафиқи дигари худ раво дида аз набудани ӯ дар манзили истиқоматиаш истифода бурда бо нақли ҳолатҳои бардуруғ ба боварии модари охирон Гулбаҳор Турсунова даромада 3000 сомонӣ ба даст оварда ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода мебарад. услуби қаллобиҳо гуногун мазмун бошанд ҳам қасдона будани онҳо аён ва дар меҳвари ҳаракатҳои ҷиноятӣ маблағи пулӣ гардиш мехӯрад. пуле ки борои қаллобӣ ба даст оварӣ дар куҷо истифода бурдед? формула бозӣ тотализатор бурдед? ҳамаша бой додед? мавриди зикр аст ки Равшанбек Ҷураев моҳи октябри соли 2020 бо ҳукми суд барои содир намудани қаллобӣ ҷазои ғайриҳабсӣ дар намуди ҷарима гирифтааст ва дидаву дониста вазъияти худро ногувор сохта дар ҳоле ҷинояти нав содир намуд ки ҷазои нисбаташ татбиқшударо адо накардааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.